салом, дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Хушомадед мегӯям ҳамаи шуморо ба канали худамон. Раҳмати калом барои дастгириятон. Хостам ки имрӯз шуморам ҳамроҳи худамон гирам. Як рӯзи мо дар шаҳри ғарибӣ чӣ хел мегузарад ва шумоям шаҳри моро тамошо кунед, лекин аз даруни мошин. Инҷо соат 7:30 мебошад. Мо аз хона баромадем, духтарчамо мактаб мебарем, баъд дар шаҳр камтар кор дорем. Хостам ки шумо шаҳрро тамошо кунед. Дар ҳамин ҷо ман бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Касоне ки махол ҳаст лайк монед, касоне ки махол нест дизлайк монед. Раҳмати калом ва зарурiyat барои дастгириятон. Худованд дар куҷое бошед, саломат бошед. Худоҳофиз.